Салом алейкум ҳамдиёрони азиз, чӣ хеле ки мебинед бо шумо Тарона ТВ мебошад ва имрӯз чанде мехостам ба шумо як чизи муҳимро бигӯям ки бо бачаҳои мо хеле бисёр букмекски контора дар Тоҷикистон ҳам бисёр аст, вале дар Россия ҳам бисёр аст. Ман бозӣ кардам, чандбораи манам бой додам ва мехостам одамоне ки намедонанд ман ба онҳо ёрдам кунам, ёрдами худро бирасонам барои тоҷикҳо. Бачаҳо ҳеҷ вақт ҳамин бозиа агар илоҷаш бошад бозӣ накунед. Касоне ки рӯз кор мекунанд, мисол ҳамун 1000 сум меёбанд дар як рӯз, мисол зиндагиҳошонро ба зур дида истанд. ҳамин чизро, ҳамин корро накунед. Ин корро он вақте ки мекунед ки ба шумо пулатон бисёр лишни бояд запас бошад, ки баъд ин корро бисёр бачаҳое ки ман мебинам ки аз пишти ҳамина чанд қадар мисол зиндагиҳошон вайрон, ҷанҷол, ҳама гап чап. Бачаҳои азиз, ин чиқе ки мебинед инҷо футбол рафта истодааст, ин боло лайв меган, дуюмаш линия. Лайфаш ҳамин аст ки ҳозир ҳамин бозиҳо рафта истодааст. Ва манам бой додам, пули бисёре бой надодам, вале ман тармазид кардам. Лекин дӯстони азиз, ҳамавақт ман дар шумо як чизе ёд диҳам ки бестраховка кор накунед. Страховка кардӣ, ҳеҷ вақт дар яку дуюм командое ки намешиносед ва ё ба ҳеҷ вақт ставка намонед, барои он ки вай намедонед чӣ мешад. Барои ҳамун агар монем бояд бо страховка монӣ. Масалан инҷа дидӣ победитель 1.68, ничья 4.04, победитель 2 5.05. Мисол ин чиз математически, ин чиз вообще худаш ин қимор чизу, лекин математически ина ҳамин хел бояд мо ҳисоб китоб кунем ки ҳамаш туғри биёяд ки в любом раскладе быть в шоколаде. Барои ҳамун ман ҳеҷ вақт шумо намегӯям ки ҳамин командои манами намешинохтагиҳо ба ставка накунед. Командое ки мешиносед ҳамонҳо ба ставка кунед. Масалан ман инҷа чемпионат Германия рафтааст, ягонташа ман намешиносам. Хотя ман мешиносам як Барселона, мана Барселона аст. Баъд мани дигар командое намешиносам, барои ҳамун намемонам. Якта Бавария ҳаст, Бавария мешиносем. Барои ҳамун дӯстони азиз, ман ҳоли хеле ин чизоро изучат кардам. Командое ки игрокое ки мисол пули калон мемонанд чанд сол бозор уже ставчикое ки калон ҳамуно ки ман гап задам, исӯ гап задем, мисол як чиза фаҳмидем. Дӯстони азиз, ягон савол дошта бошед, саволотона диҳен марҳамат ва комментар бенависед. Илтимос канала подписатсия кунед, лайк монед. Ман аз шумо таманна дорам. Хайр, то боздид. Мо бо видеои чӣ саволҳое ки доред нависед. роҳи барои пул кор кардан, барое ки пула зиёд мехоҳед кор кардан, ман дар шумо ёд медиҳам.